ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, новобаста аз он ки дар бораи ширкати Faberlic ҳарчи меган, вале Faberlic пешравиҳои хуб нишон додааст ва буквально як ҳафта ё 4 рӯз пеш духтарои Faberlic аллакай маошашона гирифтан. Беҳад ойликои нағз мегиранд духтарако. Дер накунед. Faberlic ҳамеша тайёре ки шумо да кӯмак кунад, кор дар хона, берун набромада маошҳои нағз мегирем. Раҳима духтарак дар Faberlic кор мекунад, ойликои нағз мегира. Беҳад кора хушро шумо да мефаҳмона, ҳатман дар рақамош бинависе, пушаймон намешед. Ва дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки шумо метавонед ҳам дар Faberlic кор кунед, маош гиред ва ҳам метавонед маҳсулоти Faberlic харед. Маҳсулоти Faberlic хариданаш чӣ фоида дорад? Шумо ай телефонтон, ай хона берун набромада заказ мекунед, то дарои хонатона, то почтаи наздиктона мебиёранд, бора метиҳанд. Борош он қадар қимат нестай, ба сифаташ, ба нархаш ҷавобгӯай. Шумо метавонед ҳамчунин оиди бор, масалан оли борора мемонам бинед, Раҳима да бинависе, оиди корам Раҳима да бинависе. Раҳима системаи навқати бал бисёр ҷамъ намекуне, роҳҳои дигар, нозукиёша, ҳар як кор аллакай 1 сол 2 сол кор кунӣ, нозукиёша ёд мегирӣ, финтоша, как говорится. Финтои дигар қатъи ёд метиҳатона, беҳад тез шумо бистри рост қатъи ойлик мегирем. Барои ҳамин духтарако марҳамат, Раҳима да бинависед. Дар бораи Раҳима оли ман бо дар видеои оянда дар видео мегум чӣ хел Раҳима успешни коргари Faberlic штега. Ҳозираш дар рақамо дар рӯи экран бинависед, оиди маҳсулото камтарак сурат мебонам, тамошо кунед ва чизи дилхоҳтона метавонед через Раҳима заказ кунед бо нархи беҳад арзон, ай нархи каталогам арзонтар. духтаро, агар шумо қатъи Раҳима ҳамкорӣ кунед, ин пачиҳо шумо да беҳад арзон 1 рубл меғалтанд. Ҳама боро арзон меғалта. Агар то ҳамин ҳафта ҳамкорӣ кунед ва регистратсия шавед ё ки ягон продуксияро харед, умуман бор чанд каратина арзон меғалта. Чӣ хеле ки медонед боро ҳамаш босифатанд, ба сифаташ ҷавобгӯанд. Faberlic аллакай чанд солҳо бо занои тоҷик истифода мебаранд. Марҳамат, барои кор ва харидории бор ба Раҳима Бону бинависед. дӯстони азизи ман, бисёриёт аллакай фаҳмидем айро видеоҳо ки ман камкам дигар ҷода пайдо мешавам, дигар хонада ва нависен апай хосият хонаи навтон да куҷоай, чиай ва ай ҳама саволи муҳим, хонаи худтонай ё не. Ака дӯстони ман гуфта наметавонам ки хонаи моа ё не, ба шуморо ҳамқам мегум ки дӯстони азиз, ҳо мо ҳозир дигар хонадаем, камкам мебиём, хабар мегирем, мерем ва мо ният дорем ки ин хонара квартира спорем, беҳуда хоб нарава. Ва касоне ки дар Душанбе мехоҳанд ягон шиносшон квартира гирифтане, марҳамат, 3 хонага дар тарафи 82 нарх навоша хай маслиҳат мекунем. 3 хонага хеле ки нарх навои Душанбея медонен, ай уда арзонтар мумкин ки мо шумо 3 хонага ратием. Оиди хона ҳоли абзор мекунем, мебинем. 3 хонагай детский кати кроватош, стол стули дарс тайёр мекардагӣ, зал, телевизор, кондитсионер, мебел, дивани двухспальни да зал, баъд спальни қати двухспальни диванаш, мебелаш, кухни, холодильник, хай хулоса термекс, ҳамин чизое ки дар зиндагӣ дар коранд. Люкси люкс ҳам не, бомжи ҳам не. Хулоса дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ягон шиносшон ай Душанбе квартира гиранд, марҳамат, рақамои ман да занг занед, ман шумодан оиди нархнавош мегӯям. Ва касоне ки мегӯянд ки я дастархон ай атр харидана дар видеои дигар, дӯстони азиз, дастархон ман дар хонам дорам яктане чамта, не ки дар инҷа хай ҳоли мо ҳеҷ харидагӣ нестем ва фақат 5-6 бокал харидагием, як чойник, тефали рӯёхазуки ва чизои дакорӣ. Ва бисёриҳо бо шиносои наздик ман гуфтам хай намешавад ки ҳамҷа офистона кунем, мисол мо офис $200 аренда метиҳем. Ман фикр кардам ки не, офис бояд ки дар центр бошад, даступна бошад ҷош, ё ки дар Кормон бошад, даступна бошад. Мисол ҳам транспорт, ҳам одамо точкара будон, ахир не дом ба дом кофта гардан, мисол офиси тозона. Барои ҳамин офиси тозона мо фикр кардем ки дар ин хона намешавад, гарчанде бесплатнарам ғалта, ба хотире ки духтарак ай раҳай баъд ҳар кас намеёва иҷара. Борои тозон ҳам чи рӯёхазуки ҳамҷада буд, духтаро ба зур кофта ёфта буданда. Барои ҳамин дӯстони азиз, хеле ман ҳеҷ иҷада нахаридам, ҳеҷ харидан да ниятам надорам. Барое ки ман мисол иҷа наместам,
ҳавли беҳтара ма аллакай ҳавли омӯхта шудагим баъд чӣ хуби дора ҳавли кушодай кӯдаку чӯдак хай намедонам ман ҳавли да калон шидам ҳавли да баъди шавҳар кардан омадагим мада ҳавли маҳбулай ва ҳамин хотир сексия это не моё тамошобино ифтор бо ирӯз да ҳамиҷа ирӯз ма тоқаям нашуд и хонда ман шуморо ба отдельно видео мекунам обзор мекунам ҳамаро хушрӯ кунем ҷобаҷо кунем ба дӯстон ман чӣ гирифтам салат гирифтам ин салаташ ҳанӯза ба маза мепаза чесночный овқот нест кудайҷа блинчик баднавсда бо инаира гирифтам инамира ман точно хӯрда наметавонам чой тифали рӯю хазуки ҳастай даҷа бад ва чай типа пирожокай пирожкиай ҳам монда шудам иҷода дукори срочен доштум омадам ҳамин сексиҳо хелиан сразу шоту дарам якшон шот меғалта бесит шот телевизор антенна шоти свет шоти чумчи ҷои музурай я шоти свет меяд тамом дӯстони азиз короче анам хали ба ифтора монда где-то 10 минут видео монтаж мекунам баъдан мехӯрем тамошобино инқаи бӯй ба мазза дорад яблочка харидам гуфтам ки ман баднавсам вай дуруш сир дорам колбаса дора майонез дора беҳад ба мазза ай пайкар айдам данаози қати дил хардадем обычно мо сосиска в тесте мехардем неки ҳам хали ба харидим набуд ҳам қамадафори тафтиамо анаҳози и ма охирон бор да хонааш ҳанӯза хӯрда будам ба мазза тофтистай ки ман намедонам ира чихе бушам ба мазза и чанд сум да килош мафтум 200 грамм техан тоқаем 1454 сомон короче кило 64 сомони будай ва ёда ҷо нест точно как всегда ҷои вохӯрии сиёма баъди уҷа омадам сиёма я одама бояд бо медидам по пути магазинотро омадам то омадани вай камакак магазинора яҷоя тамошо мекунем қади шумо маҷбурӣ то омадани шиноси ма вечно одамое ки ма встреча дорум дер мекунам баъзуран хай ба ма мечинам магазин тамошо карда исус рафта шубинам хали сумка мефоромада душар чӣ дозӣ ранги халтачарост бали чӣ меге шумо чӣ хелаенами чик самбукак хушрувак лёгкинантари цвет сёрники не фордакма и бо банд доштаинам агар банд ша хуймони хали мешавам ёвски ҳама чизота меандузиша нигоҳ кунед классный сумкача барои ки хеле пакети вай кики нагири сабой як қава ҳастаю неки хали ёра ледиё бояд бигирам ман не лед диски короче ай ман бояд анам хали боша кашидакум дадруш заданик дадруш беҳад сумкаҳо хушрӯ бисёр як вақто манам хеле сумкаҳо кор мекардам ягон 10 сол пеш мегирифтам да занҷирдор калон дуруш пури чиз барам хозир ман ҳеҷ айҷа нагирифтам просто то омадани шиносум тамошо кардам баъд биромадам ана ёвардро омадам кӯдакои мо инами чия навиштам тиршак короче биёр гуфтан дилафрӯз как всегда шоколади даф гирифтам уқа харидам накардам чӣ гирифтам бо ҳам тухм чизои необходимӣ чака зеленам хали ту чӣ вақт тозаӣ небине дӯсто чӣ хел тозаҳан пликиё ман плисвет бозӣ мекунанӣ кӣ буд вай равшан чиво плисвет мея хонаи шумо фақат равшан биё куҷа равшан қату тозаи гап зан чиво плисвет меоя бихун
نخوام نمیخوام دندانم موز کنی برا تز بخون موزو تا دیر شید تموم جمع کجای نموزه